Хуб, дӯстони азиз, барнома «Як ба як» аз Салом ТВ ва меҳмонони олиқадри мо, акои Аловиддин ва акои Ҳилолиддин Шамсиев. Хуш омадед, шумо моро аз ханда шах кунонед. Хуб, дӯстони азиз, тамошобинон ҳам бодиққат ҳастанд, ҷолибият. Ба фикри ман, Салом ТВро бештар тамошо мекунам пас аз ин барнома. Хуб, қисми дуюми бозӣ чунин аст: ҳамон калимаҳо, лекин аллакай дастҳо озод ҳастанд. Метавонед бо имову ишора парида, ғалтида, мақсад фаҳмонед, мақсад фаҳманд. Ва, дӯстони азиз, омода бошед. Боз чӣ мегӯянд, шикамҳо дард накунад, ханда дар пеш аст. Бигзор ханда бисёр бишавад, бигзор хурсандӣ бисёр бишавад, зеро ки хурсандӣ ва ханда аз доруи умрро дароз мекунад. Умри дароз. Хуб, ба шумо умри дароз, тани садро таманно мекунем. Хуб, аз ханда калимаҳо аз хотир баромад. Хуб, акои Ҳилолиддин, калимаро ба шумо нишон медиҳем. Як бор хоҳиш мекардем, ки ба муназзими овоз сурудро гузошта бошанд. Мегузорем, таронаро гӯш мекунем. Шоҳамбарӣ, арғун. Аро. Намешавам. Хуб, чунин аст: агар ки дарёфт накардед, иваз мекунем. Ҳамон аст. 3 дақиқа вақт. Муназзими овоз, каме пастар мекунем овозро, каме пастар мекунем, пастар, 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 пастар мекунем. Акои Ҳилолиддин, акои Аловиддин, 3 дақиқа вақт ҷудо карда мешавад. Барои чӣ? Барои ин ки дар бахши якум 5 дақиқа буд, дастҳо баста буданд. Ҳозир дастҳо кушода ҳастанд. 3 дақиқа вақт, 10 калима. Агар ки дарёфт накардед, иваз бикун бигӯед ё дигараш, ё ки бо ишора. Хуб, 3 дақиқа вақт, 10 калима. 3 дақиқа вақт, 10 калима. Ман тайёр. Мешунавед моро? Орӣ. Орӣ. Айфон. Навод. Тамом. Хуб, чун мегӯянд, вақтро сар медиҳем. Вақт рафт. Афсона. Афсона. Бале. Гарму хунук, гарму хунук. Хамиртуруш. Ана девона деваташ гӯш беред. Гарму Гарму хунук. Вақт рафта истодааст. Ҳамсоямон. Ҳамсоямон. Ҳамсоябон. Ҳамсоямон. Ҳамсоямон. Ҳамсоябон. Офарин. Мушхона, мушхона. Наздик шудед. Мушхона. Тимсоҳа. Нишон медиҳед. Мушхона. Мушгуди хонаро нишон диҳед. Мушхона, мушхона, мушхона. Дальше. Шоу консерт. Шоу консерт. Орихона. Ғала ғала. Орихона. Орхона. Фаҳмонданам ин як ҳунарде. Чингиламӯй. Ҷингаламӯй. Қалпоқмӯй. Ҷингаламӯй, ҷингаламӯй. Чингиламӯй. Аҷоиб. Ман фаҳмо тонсизам. Вен, автобус. Автобус, автобус, Самарқанд, Бухоро. Автобус. Хеле хунук, хеле хунук. Қили хунук. Ҳаво гарм. Ҳаво гарм. Қандатонро занед. Аҷоиб, аҷоиб. Фаҳмонданам кори осон не. Беҳад, беҳад кори мушкил аст фаҳмонидан. Аҷоиб. Дар қисми якуми бозӣ ҳисоб не, ҳисоб 8 бар 4 шуд, яъне ки шумо чор калима дарёфт кардед, ин нафар, акои Алоуддин, ҳашт калимаро. Ҳозир бошад ҳам. Наёфтам, чӣ будам? Дар охир, албатта, ҷамъбаст. Ҷамъбаст мекунем, бале. Хуб, дӯстони азиз, барнома «Як ба як» аст. Ба шумо, ба фикри ман, писанд аст ва аз оне ки на, ҳоло, ҳоло на, зеро ки Бале, бале. мо бояд баъд аз хандидан каме як Истироҳат шуда шавем, каме бирақсем таҳти Бале, гулои бале. суруди Ҳилол. Албатта, Розӣ? албатта, албатта. Розӣ? Тамошобинон розӣ ҳастед? Марҳамат. Ҳа, мегӯянд. Хуб, барои шумо худи ҳозир аз Салом ТВ таронаҳои беҳтаринро ки шунаведем, боз таронаи навбатӣ аз гурӯҳи Ҳилол, аз Ҳилолдони Дар Шамсӣ. барномаи «Як ба як» бо мо бошед, дӯстони азиз, бо барномаи «Як ба як».